Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Инҷо ҳамроҳи Малика магазин рафта истодаем ва як хоҳар хоҳиш карданд ки шаҳрамона камтар навор кунам, кӯчамона ва хоҳиши ҳамин хоҳарамона ба ҷо овардам. Бонувони азиз, инҷо шуморо ба кор ба ширкати Атоми даъват менамоям. Атоми ин ширкати кореягӣ буда маҳсулоташ дар сатҳи олӣ мебошад. Дар ин ширкат маҳсулотҳои гуногун истеҳсол мешавад. ғайри ин шумо метавонед дар ин ширкат номнавис шавед, командаи худро ташкил карда соҳиби маошҳои баланд гардед. Барои маълумоти муфассал шумо метавонед ба рақамҳои рӯи экран нависед. ки пештар гуфта будам, дар як шаҳраки майда, посёлок Городского типа гоем, ҳамин хел зиндагӣ мекунем. Беҳад шаҳри майда аст. Хайр инфраструктураҳо ҳаст, лекин шаҳри майда аз ҳисоби ҳамин як завод зиндагӣ мекунанд инҷа ва металлургический завод дорад. Аз шаҳрвандони ҳамин шаҳр аз ҳисоби ҳамон завод зиндагӣ мекунанд. барои чӣ гуфта истодам ин гапҳоро? Як хоҳар пурсиданд ки ман шаҳри майдао мехоҳам хона гирам. Вақте ки шаҳри майдао хона мегиред, ҳаминаш хуб ки оилаҳои калон серфарзандо барои тарбияи фарзанд шаҳри навс, кружокҳо, сексияҳо ҳамаш дар як ҷо. Мисол метро дар кор не, автобус дар кор не, ҳамин хел ҳамаш дар як ҷо. Дар як ҷое ки вулкан ҳамин солҳои 100 солаҳо аз ин пеш вулкан таркидагӣ буд аст ҳаминҷа ва Настенька вақти география хонданааш ба нақл кардагӣ буд. ҳамин хел духтаро имрӯз як намуд котлети рублиной омода мекунем. Барои ин ба мо грудкаи морғ лозим аст. Инҷа аллакай шуштем тайёр кардем. Баъдан кабути, хоҳ укроп бошад, хоҳ кашниш бошад, фарқ надорад. Ҳамин хел кабути гирифтам, ман укроп гирифтам. пиёзи кабуд бошад ҳам мешавад, петрушка, чизе бошад. Майда мекунем ва баъдан як дона тухм илова мекунем ва орд. Ҳамин хел майда мекунем духтаро, мебинед, майда мекунем. Духтаро сабзавот метавонед илова кунед. Ҳозир ними болгарии сурх кати, ними болгарии зарда илова мекунам барои рангоранг шуданаш. Девчонки, помойте мне. Умею теперь резать. Помнишь, 4 я резалась, я одняла ладушки, резала, и потом и потом ты не платочком повязал, перевязала, и потом ты такая, до свадьбы проживет. В ванну сказала, до свадьбы заживет. Мне нравится болеть наши. Что там собака? Зачем? Где? Эта собака везде лазит. Где, покажите. Вот она, где этот коза, куда пошла? А вот. Она летит. Мам, ты посмотри, какая она жирная. На волка похожа, да? Я себе такую же хочу. Собачку хочешь? Да, такую же собачку. Духтаро намак илова мекунем. Тухм илова мекунем. 2-3 дона. Инҷо порсияи мо калонтар аст. Бисёртар илова мекунем. И перчик дай. Морч. Вилку дай мне, Настя.
Дунаит? Подвешивай? Да, додому ги. Камтар орд. Мешочки взять? М? Мешочки взять? Да. Мешки тут. Оторви. Капдито. Masih uang kan kaya di. Sih saya harus katakan, kalau sih suruh bosku, sih ini udah bosku. Kamu macam orang ini, lah soalnya dia begini. Не порезать. Ана михел духтаро мемонем аз ҳисоби тухм сир ҳамихел пароканда намешавад. А вилка моя где рабочая? Куда? Ана духтаро ягон донаш вайрон шудагиш нест. барои гарнир бошад духтаро чизе хоҳед мекунед. Масалан ман баъзе вақто пюре тайёр мекунам, тег бояд тайёр шавад ужин, аминхел ягон спагетти ё ягон намуд лапша мепазам. Нас же много сегодня. инҷо духтаро котлетҳои рублинаи мо омода шуд. Котлет гӯемам мешавад, оладьи курине гӯемам мешавад. шумо ҳам барои наздикотон ҳамин рецепткати ҳатман омода кунед. боварӣ дорам ки барои аҳли хонадонатон писанд меояд. Считайте меня. Да чё вы сюда? Давай. А слишком высоко. Понежнее, Хусен. Давай. Так Валика не считай. Да, считай. Бери. Ой, сейчас.